ҳамасола барои дарёфти чеҳраҳои нав ва инкишоф додани истеъдоди ҷавонону наврасон дар мамлакат озмуну чорабиниҳои гуногун гузаронида мешаванд, ки олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷумлаи онҳост. даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таҳсилоти умумии мамлакат дар муассисаи давлатии таълимии Мактаби Президентӣ барои хонандагони болоқат дар шаҳри Ҳисор оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳӣ намояндагони вазорати маориф ва илм, маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорон ва волидайни хонандагон иштирок намуданд. баромадкунандагон иброз доштанд, ки дар олимпиадаи мазкур хонандагон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада байни ҳам донишозмоии дӯстона анҷом медиҳанд. натиҷаи ин сабқат нишон хоҳад дод, ки хонандагон то чӣ андоза омода шуда барномаҳои таълимиро аз худ намудаанд. ҷараёни баргузории олимпиадаҳои фаннӣ аз ҷониби кормандони маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо пурра зери назорат гирифта шуда, ҷиҳати шаффофу озод гузаронидани он тамоми шароитҳои лозима фароҳам оварда шудааст. шаффофияти олимпиадаи мазкурро маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо кафолат медиҳад. ду рӯзи баргузор кардани олимпиада ва рӯзи сеюм ин рӯзи санҷидани маводи хонандагон мебошад, ки тариқи аризаи апеллясионӣ метавонанд, яъне ба корҳои худ шинос шаванд ва аз холои ба дастовардаи худашон огоҳ шаванд. вобаста ба фанҳои олимпиада барои хонандагон саволҳо пешниҳод карда мешавад, ки ин саволҳо саволҳои тестӣ, диктант ва саволҳои якҷавоба мебошанд. ҳамаи варақҳои кории хонандагон рамзгузорӣ карда мешавад ва тариқи рамзи гузоштаи онҳо, яъне корҳои онҳо дида мешавад. бедахолат ягон омӯзгор, бедахолат ягон касгар дида мешавад. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи наврасон ба омӯзиши фанҳои таълимӣ рушди рӯзафзун дорад, зеро нисбати солҳои қаблӣ шумораи иштирокчиён дар олимпиадаҳои фаннӣ бештар гардида истодаанд. дар натиҷаи баргузории чунин олимпиадаҳо хонандагони болоиқату соҳибистеъдоде дарёфт мешаванд, ки барои дар оянда мутахассисони варзидаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар гардидани онҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. олимпиадаҳои фаннӣ дар ду самт, фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ ва фанҳои табиӣ риёзӣ гузаронида мешавад, ки иштирокчиён дониш, малака ва истеъдодҳои худро тавассути иҷрои супоришҳои тестӣ, зеҳнӣ ва эҷодӣ муаррифӣ менамоянд, ки ин ҳамчун ҷанбаи асосӣ дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дониста мешавад. марҳилаи ниҳоии олимпиадаҳои фаннӣ барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 муассисаҳои таълимии умумии кишвар давоми 3 рӯз идома меёбад.